ассалому алейкум ҳамватанони азизу гуром. Ба ҳамаи шумо расонданӣ ҳастам ки рӯзи 13 апрел дар шаҳри Хужанд, мактаби Оксфорд, ман мегузонам тренинг управление персонал. Яке аз беҳтарин тренингҳое ки ман разработка кардагӣ ҳастам. Результати 26 сол бози кори ман зиёда аз 24 та компания ки худам сохтам, 624 смена имдодана дар солон ба хондагӣ. Методе ки беҳтарин разработка кардагӣ ҳастам ки шумо метавонед ки истифода бурда як командаи бақувват сохтанам. Командаи бақувват ин фундаменти бизнеси шумо. Сураи чӣ меғам мезанед? Чӣ хел кадри беҳтарина ёфтан, аз куҷо ёфтан, чӣ хел вай филтр кардан, чӣ хел вай ба задача мондана, чӣ хел кори вай шумо измерият кардан метавонед, чӣ хел кори вай шумо чейну баркаш кардан метавонед, чӣ хел оплата кардан, чӣ хел мотиватсия додан. ҳамаи ҳамин чиза ман ёд метиҳам. Баъд аз ин тренинг шумо ба командаи бақуввати пайдо мешавед ки 2 бор 3 баробар мумкин ё 5 баробар прибули шумо аз зиёд кардан тавонад. Як дуюмаш ин ки шумо ба вақт пайдо мешавад. вақте пайдо мешавад ки барои худатонам зиндагӣ кардан имконият пайдо мекунед.